Ассалому алейкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки через имо васита ба мо равон кардан. Аз Душанбе ҳастем ва заминҳои фурӯшам аз Душанбе дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо хел хонаи фурӯшӣ ро ки замин ё квартира ки мошини фурӯшӣ хоҳед реклама кардан, дар номери имо васап бикунем бадин азиз. Мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 158 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем бадин азиз, агар имконият дошта бошед ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиста кунед, силкаша гирифта имо дар имотон падилиста кунед. Хела кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. Хонаҳои арзон, беҳади бад арзон бисёр дорем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский, дар 7 километр ҳисоб меёбад дар Нефтяк. Дӯстони азиз, дар колхози Роҳатӣ, яъне ки участкаи Моичак, дар 5.6 сотих қариб 7 сотих замин. Дӯстони азиз, 4 дар хона кардаги тайёрай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. Хона беҳтарин ремонт кардаги бо сифати баланд кардаги ҳастай. Хонаҳо 6 ба 3 ва 5 ба чанд ҳамихе даронашон калон ҳастай. Гирди хона маҳкамай, обсвет ҳастай. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум, ҳоҷатхона ҳамашам қоидави кардаги ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. ҳамин хона срочно фурӯхта мешавад. Беҳади бад клиент дора нарх навошад тоғри нагирад. Дӯстони азиз, барое ки дар хона расход кардага, ремонт кардага, подвал ҳам дорад. Барои ягон банка мондаги дар пешам дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад. беҳтарин кардага рақамҳои ака дар рӯи экран нишумай, рақамҳои имо ватсап шуда аст. Агар кадом метавонед харидор бошед ва рақамҳои Тоҷикистон шумо метавонед дигар маълумоти пурашагир қайтон муомилаи хуб мекунанд. обсешон пасени ҳастай. марҳамат. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Меҳрибон. дӯстони азиз, дар кӯчаи Захматобод. ҳамин хел маълумот. 2 сотих заминай, 3 дар хона кардаги тайёрай, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни дар дарунаш ҳастай. дар берунам аловхона дорад, анҷомхона дорад, ҳоҷатхона ва ҳамон беруниам дорад, обсветш ҳастай. дӯстони азиз, гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳанда дорад, чӯйлуби ангур, яъне ки решоткаҳои оҳанӣ, сафеди хушрӯ гулкатӣ гирдишам маҳкам ҳастай. дар дуруни хона ҳамаи шароитҳои зиндагиро муҳайё кардагианд. айстрали машина канаси ҳамаш аст. агар нарх навотон агар тоғри гира ҳамаша қайтишон ҳисоб мекунанд. рӯи ҳавлӣ ситашкадаги бетон кардаги аст. дарахтои мевадиҳанда, як гала дарахтои мевадиҳанда ки ҳосил доранд, ҳар сол ҳосил метиҳанд. ҳуҷҷатҳошам дӯстони азиз 100% бе ягон камбудиай, яъне ки оформи карда метиҳанд. фурӯхта мешавад бо нархи $43000 бо савдои хубам мешавад. кадоми харидори муомила мекунем гуфтагай рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои раста шуда аст, метавонед дигар маълумотша гирем. сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии қарор дар ноҳияи Ёвон, дар қишлоқи Гулафшон 2, дар Бешкапа, поёни Савна. дӯстони азиз, 5 сотих замина, як хоначаи 5 ба 3 кардаги ҳастай ки сохтмонаш нопура ҳастай. обсветаш дар инҷа ҳастай, ҳамсои зиндаги кардесанд. лаби роҳи калон қарор, ҳуҷҷатҳошам 100%. хонаро фақат якта шукатор мекунед, якта дарша мекасед, медарои зиндаги мекунед. ҷош ҷои нағзай обсветаш ҳастай, ҳамсои зиндаги кардесанд. лаби роҳи калон қарор, срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳошам бе ягон камбудиай, нархаш шартномавия. дӯстони азиз, яъне ки бо маслиҳат карда мешавад. рақамҳошо дар поёни видео. агар кадом метавонед ҳамин трактори хариданӣ бошед, ҷош нағзай гуфтагия метавонед дигар маълумот шагиред. дӯстони азиз, бо шартномавӣ. агар шумо ҳамин хел хона ё ки замин, квартира, мошин доред бадони азиз, дар номерои ватсап имо роҳӣ кунед. мо ранги нами акао ҳамаша реклама карда дар видеои оянда мепартоем. видеонавора то охираш тамошо кунед, лайкотонро фаромӯш накунед. чӣ хонае ки ба шумо дар кор аст дар комментари нависед, мо обязательно ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем баъдро ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати озодагӣ дар деҳаи авангард. дӯстони азиз, дар 10 сотих замин 8 дар хонае, яъне ки хонаҳои поён, қати хонаҳои боло ҳамаш ҳасоб 8 дар хона мешавад. 8 дар хона 10 сотих. аловхона дорад, ошхона дорад, ҳоҷатхона, ҳаммом, берунӣ ва дигар шама аст. чӯйлуби ангур, дарахтои мевадиҳанда, барои хона сиашка кардагӣ ҳастай. хонаҳои поёнашон бо семинблок бардошта кард. дӯстони азиз,
қоидавӣ кардагиай, ду тарафи хона маҳкамай, дарвоза задагиай, пеш хона астияш кардагиай, беҳтарина дӯстон азиз ремонтам қоидавӣ кардагиай, оғули детажа дорад ва дигар маълумоти праша мегирем. хонаро ремонташ как надай фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад, ё ки алиш бо хонаи дар 5 буда дигахи хона ва ё ки ягон квартира ки дар шаҳри Душанбе алишам мекунем гуфтагай навес дар авто мебаранда ва рӯи ҳавлак ҷои мошин, яъне ки ошхонаи дуруни беруни ҳамаш қоидавӣ кардагай. хона беҳтарин ремонт ва дӯстони азиз бисёр гап намезанем, худтон чӣ хел дидесем. рақамҳои якад дар поёни видео имо ватсап дорад, метавонем дигар маълумота гирем. панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дар шаҳри Кулоб, кадом маҳалла, кадом ноҳия деҳаша нагуфтиям. 6 сутиқ заминай бо фундаментош рехтага, як чанд дар хона бо як камаз дигар шебини майда бо санги калон ва дар дуни фундамент шебинош уже рехтаги ҳаст дӯстони азиз, яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. дар инҷа об суёда шахсай ҳамсои зиндагӣ кардесиян, ҳуҷҷатошам 100% бо камтар дигар арзон мекунем гуфтагай. мошино такси тор ҳамҷара миям гуфтагай, бе ягон камудай раҳш дар қарибиш мактаб мағозам ҳастай. хоҳиш агар беҳуда занг назан, агар кадоме ки харидори аниқ бошад бо арзон ҳам мекунем, муомила ҳам мекунем. рақамошон дар поёни видео метавонем дигар маълумота гирем. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ дорем бардони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон доми 7 рӯпарои мактаби 98 кохи нуд чашма. як хонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад, 49 квадрати метрай, яъне ки метавонед дукоматага конеша об суда шастай, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш қоидавиай, яъне ки навастройкаи беҳтарин ремонтам кардагӣ аст. хай бо бадили хутонам мекунем ремонтча. фурӯхта мешавад бо нархи 192 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад гуфтагай соҳибаш. кадоми харидори аниқай наличи сумкати муомилаи хубам мекунем гуфтагай дӯстони азиз. рақамошон дар поёни видео агар кадоме харидор бошад якум этаж ҳастай, яъне ки як хонага дуюм этажда қарор дорад, 49 квадрати метрай. рақамошон дар поёни видео метавонем дигар маълумоти праша айхчон гирем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатиро бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз дар қариби 44 чашма қарор дорад дӯстони азиз. 10 сутиқ замина дар хона кардагиай, хона ремонти миёна дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. об светаш ҳастай, бе ягон камудай, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳастай, ремонтиш миёна, гирдаш маҳкам нестай дӯстони азиз. хай дигар маълумоти праша мегирем. хона беҳади баъд арзонай, яъне ки тирезаҳои пластикӣ часпондагӣ мега соҳибаш. як тага калидорам дорад, хона дарунаш калонай, яъне ки барои як чанд одам зиндагӣ кардан мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ бо кадоми харидори аниқай бо кам тарака дигар арзонам мекунем. рақамошон дар поёни видео метавонем дигар маълумота гирем. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатимо дӯстон қарор дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар поёни бозори Балх, яъне ки 950 метри ровна аями бозори Балх то ҳамин замина қарор ҳастай, ҳамин қарор метр гирдуш маҳкамай, яъне ки дарахт шундаги ҳастай, диҷа ҳамсоё зиндагӣ кардесиян, ҷош ҷои беҳтаринай, гирдуш маҳкамай, яъне ки об судаш бе проблемай. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ дӯстони азиз. 2 сутиқи ровнай хона, 2 сутиқи ровнай барои хона кардан мешавад, ҳуҷҷатош 100% бе ягон камбуда гуфтагай. кадоми харидори аниқай гуфтагай бо 120 000 сомонӣ савдо ҳам мекунем гуфтагай, муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поёни видео дигар маълумота метавонем гирем. агар шумо ҳамин херидори замини фурӯши квартира ё ки наметавонем хона ё ки мошин роя кунед, дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Фирдавсӣ. духонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад, 40 квадрати метрай, об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавиай, термикс дорад, кондитсионер дорад, мебел, холодильник, стиральная машина, хали чиза дӯстони азиз, микроволновка ҳамаш қоидавиай, обаш пастияни ҳастай. хай бо дигар маълумоти праша мегирем. бо чизи чораш фурӯхта мешавад гуфтагай соҳиб, ремонтчам беҳтаринай, бе ягон камудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад гуфтагай, дукоматагай. рақамошон дар поёни видео бардони азиз, агар кадометон харидани бошад дар райони Фирдавсӣ метавонед дигар маълумоти праша гирен.
марҳамат. даҳам хонаи фурӯшии заминӣ. даҳам хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дар шаҳри Хуҷанд дар ҷамоати офтобрӯя бадуни азиз участкаи нави хонаи нав кардаги дӯстони азиз, яъне ки 10 сотик замин дора якта хона кардаги временка ҳастае ки бо семиблок бадушае сохтмонаш нопурай фақат шкатур дар трезаш ночаспондай. дар инҷа об светаш ҳастае бе ягон камбуди, ҳуҷҷатошам 100% буда. хона коробкай бе ремонтай фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. хона техпаспорт дорад гуфтагай 100%. кадомитон агар аям территория харидани бошед шаҳри Хуҷанд, яъне ки ҷамоати офтобрӯя, рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумот чагиред. бадуни азиз лайкотро дареғ надоред, лайкотро назанед, чӣ хонае ки дар хонаи нависен албатта мемонед. 11ҳам квартираи фурӯшӣ. 11ҳам квартираи фурӯшии навбатӣ инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад бадуни азиз, дар Фирдавсӣ, райони Фирдавсӣ дар 7 ахтар қарор дорад, яъне ки 7 ахтарда хай кадоме ки медонам хечора ду хонага квартира аст. инаш дар 3 ошхона қарор дорад. 40 квадрати метрай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, беҳтарин ремонтам кардага бадуни азиз таъҷилан фурӯхта мешавад, яъне ки ҳуҷҷатошам 100% бе ягон камбудиай. дигар маълумоти пуррашам мегирем дӯстони азиз. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё кардаги, агар нарх навотон тоғир гира ҳамаша қадитон метиянад, яъне ки агар ки арзон кунед мумкин ки ягон чизоша гиранд. хай бо дигар маълумотам мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад. беҳтарин ремонтам кардагиай, сроч наёфтагиай, беҳуда занг назананд. рақамошо дар поини видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 12ҳам хонаи фурӯшӣ. 12ҳам хонаи фурӯшии навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Ёғон дар ҷамоати Чоргул дӯстони азиз, яъне ки аниқтар маълумотош дар Пионерский дом 2 ҳамихел маълумот додагиан дар пеши химзавод 4 сотик заминаи дар хона дорад дӯстони азиз. ремонти беҳтаринам кардаги аст. ровна 4 сотикай дар хона ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхонаи беруниам дорад, ҳаммом дар беруна ва дар дарунам кардаги гуфтаги соҳибуш ҳуҷҷатош ҳаста. Яктаги калидор, кухни, ванна дар дуруни хона ҳаста. ҳуҷҷатхона отдельни дар берунам бо кардаги дорем гуфтагиай. фурӯхтанашон бо нархи 70 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ман намедонам ба чӣ хотири арзонай. хай дигар маълумотша хитоб мекунем мардуми азиз дар поини видео ҳастаи рақамошо метавонед дигар маълумотша гиред. агар шумо дошта бошед дӯстони азизам ки хонаҳои арзон дар мо роӣ кунед, бардорӣ ки хона харам беҳад баъд бисорам, мо дар ҳаваё пешкаш мекунем ва ё сразам мехарам. марҳамат. мегзарем ба 13ҳам квартираи фурӯшӣ. 13ҳам квартираи фурӯшии навбатии мо инам дар пойтахт қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар политехникум бадуни азиз. як хонага квартира ҳаст дар дуюм ошхона қарор дорад. 36 квадрати метр. агар хоҳед ки дутагашам мекунед тақсим карда, об светаш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, канализатсия дорад. техпаспорти хона 100% бе ягон камбудиай. канализатсияи шаҳриам гузарондаги аст. ремонтшам беҳтаринай. ошхона ҳамаш пойдавиай, ремонтшам нағзай. хона ҳамаи шароити зиндагиро дорад гуфтагаи соҳибшон. агар нарх навотон тоғир ҳамаша қадшон метиянд. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдои хубам мекунем гуфтаги беҳуда занг назананд. агар кадомтон дар кор бошад дар ҳамин яка занг занед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем мардуми азиз. бошад навора давом медиҳем. лайкотона дареғ надоред, занед лайкотона. чӣ хонае ки дар корай нависен, агар кадомитон дар хонаи фурӯшӣ дошта бошед дар номераи WhatsApp роӣ кунед. качествои баланд катӣ мебиям мо дар видеои оянда реклама мекунем. агар кадомитон надошта бошед WhatsApp дар имо роӣ кунед. мегзарем ба 14ҳам хонаи фурӯшӣ. 14ҳам хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул дар ноҳияи Дӯстӣ дӯстони азиз. 10 сотик замина 4 дар хона ҳастай. хона ремонти миёна дорад ва бо як чанд дар дига хонаҳои навдам фундаментош, рехтагаи проектош ва сохтмонош нопура ҳастай. дар инҷа об свет бе проблема ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом берунӣ ҳастай. бадуни азиз дар ҷамоати бисёлагӣ қарор дорад дӯстони дар шаҳри нав. ҳамин хона 70 дарахтам шунодага дар дуруни заминаш 70 дарахти бодом дорад. яъне ки обши 50 сотик замина агар ҳамаша харам гуфтага бо маслиҳат мекунем. ҳозираша нархш
10 сотик дар 90,000 сомон нархша. Агар ки бо бисёртар харидем инҷа 50 сотик опция ҳамира машинат карда мефурӯшем гуфтагия. Рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. Мегзарем ба 15-ҳам хонаи фурӯшӣ. 15-ҳам хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонизоба дар қариби Шаҳлоқ қарор дорад. Дӯстони азиз дар қариби бозор, қариби вокзал, камтарак аз Шаҳлоқ болотарак аст гуфтагия. 7 сотик замин дар хона кардагия. Хона дар тирезаи пластикӣ астай, пластикӣ часпондагиан. Фақат рангу бораш мондагия аст. Лаби дарёда қарор дорад. ҷош ҷои нағз гуфтагия, ҷои сарқи, природаи хубай. ремонти нопара дӯстони азиз, ошхона, ҳоҷатхона ҳамон проекташ ҳастай. ва дигар маълумотша мегирем. Фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ астай. Бо савдо ҳам мешавад гуфтагия. соҳибуш ҷош нағз гуфтагия, обуш бе проблема, светчам ҳастай. дар дуруни шаҳр дохил мешавад. 150,000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат, метавонем занг занед дигар маълумотша гирем. ин буд 15 хонаи фурӯшии мо. То видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.